Assalomu alaykum barodaron, xo'aron, modaron va padaroни aziz. Шумо канали Анас Самадовро тамошо доред. Ман имрӯз дар бораи чӣ хел дар имо группа шикоидан дар кор ва чӣ хел аз группа биромадан дар кор нишон медиҳам. Барои группа шикоидан медароем имо чихем контакте, новая группа. Агар шумо фақат ҳамсинфонатон добавит кардан, яъне ки группаи ҳамсинфонаш шикоидан бошед, рости номерои ҳамсинфотона мемонем галочка, ай поёнда стрелкаро мечиҳем, бигем группа соз мешавад. Чӣ хел аз группа биромадан дар кор бо нишон медиҳем. Болода се нуқта мечиҳем, информация группе мечиҳем, бо болода се нуқта мебирояд мечиҳем. Якумги вайтиш мечиҳем, мебироем халос мешин ай группа, полни мебироем ягон дига шумо дар намебинед. Дар канал подписатсия кунед агар видео маъқул шуда боша, бо видеоҳои зур мешавад. Лайк монед. Хайр, худоҳофиз.